Форте 93 вагон 2011 79 80 26 CRD 126 95 ҳазор сом боз савдо мешавад. Намудои обшивка, ду электропакет, центрозамок, намудои салон. Шеф? Ама густям кана. Намудои салон, намудои сиденье, спальникаш ҳаст, потолоко тоза. Пробег 187 ҳазор. Кондиционер, обогрев сиденья, обогрев боковинка, противотуманка, телефон ҳаст. Скорость механик 5 Ти. Ман хато накунам агар. Намехоҳем? Мани? Перка. Намудои балон, протекторош тоза наст. Балонои пуш, протекторош средний ҳолат. Средний ҳолат. Средний ҳолат. Средний ҳолат. Мана намудои борт. Балонои пушт средний ҳолат, балони пеш более-менее назар ба пушт. Балони пеш протекторш ҳаст, дандонош ҳаст тоза ба. Ана намудои обшивка. Намудои торпеда. Ин саленту нормальный скотчо мехелак кунанд, тарангтар, бохшотар мешуд. Ҳай, соҳибашон ханда кардосан. Хурсандӣ ҳадду канор надорад. Так, вагон 2011 79 80 26 CRD 126 95 ҳазор сом боз савдо мешавад. Метавонед занг зад савдо кунед гиред.